се хонагаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 580 000 сомонӣ дар доми советӣ бо таъмири нав мебошад. Дӯстони азиз, дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст. ноҳияи Исмоили Сомонӣ, тарафи сементзавод, кӯчаи Нодира 24, рӯпарӯи таксиҳои хуҷанди пешина, терминали Маром. доми 4этажа мебошад. Дӯстони азиз, хона дар 4-ум ошиёна ҷойгир аст. се хонага бо масоҳати 58 метри квадратӣ таъмирша нав кардагианд. дӯстони гиромӣ, дар пеши хона мактаб, садик, магазин, поликлиника, аптека, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар пеши хона қарор дорад. соҳиби хона мегӯяд, ки дом патснос нест. хона техпаспорт дорад, ҳуҷҷатҳояш 100% мебошад. нархаш ҳамагӣ 580 000 сомонӣ, ки ин нарх боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсапшон кор мекунад. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, варианти беҳтаринро аз даст надиҳед. се хонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 580 000 сомонӣ. хона таъмир дорад, мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. дӯстони азиз, наворе ки шумо ҳозир дар рӯи экран диден, навору суратҳо, инро ба мо соҳиби хона равон карданд. ин сиёмкаи мо нест, ин сиёмкаи соҳиби хона мебошад. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 1455 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.